акнун ки раванди ҷаҳонишавӣ идома дорад, суоле ба миён меояд ки магар мардуми минтақа дар рушди илму фарҳанг ва тамаддун магар як хел талош кардаанд аз империяи ҳахоманишиҳо то империяи сомониён ва аз империяи сомониён то инқилоби октябр. қавмҳои орионнажод ки миллати тоҷик шомили ҳамин гурӯҳ мебошад, бо зеҳн, хират ва бас ки нашуд бо сиккаву сурат мутафовит будааст. паҳн шуданду дар ҳама сартосари даҳру дунё шаҳр сохтанду марказ обод карданду ҳеҷ ҷои пӯшида нест ки ба мардуми дигар қавмҳои минбаъда ки бо мурури замон ва ҳаводиси табиӣ падид омаданд, рӯзгору зиндагиро омӯзонданд. титупрес шуданду ҳар ҷо ҳадди худро муайян карданд, аз дуда то ба давлат. қисми зиёдшон дар вусати осиё ҷойгузин шуданд, вижа осиёи марказӣ ки далелҳои мӯътамад бовармон мекунонанд ки абову бобову аҷдодони тоҷикон будаанд. ай кӯҳҳои урал сар карда ғарб то хитои туркистони хитоӣ, сарҳади хитоӣ, ай дашти қипчоқ сар карда шимол то шимоли Эрону халиҷи Форс, шимоли Ҳиндустон. ин тоҷикнишин, яъне авлодони орионӣ, арийци инҷа буданд. мо аз ориониёем. як қайд кардем ку ҷашни орионро қайд кардем дар ҷумҳурӣ. ин фикри маъсуф не. ин тамоми олимони ҷаҳон хаников дигаро ва ё мо ба баҳо метаҳанд ки халқи муқимнишини осиёи миёнаи қадимтарин ино тоҷикоанд. решаи асл ва дарахти зуҳури миллати тоҷикро ба асли ориёи табориё бурдем ва инро мо набурдем. ин сарчашмаҳои таърихӣ ҳастанд ки онҳоро мо бояд як маротиба ба он шинос шавем. аз арабҳо ҳастанд сарчашмаҳои зиёд, аз муаррихони чиниёӣ ҳастанд ки дар ин бора таъкид карданд ки тоҷикон аслан аз табори ориёӣ ҳастанд ва дар ин ҷо ҷои шакку шубҳа нест ва мо наметавонем дар як намоиши телевизионӣ тамоми он осору таълифоте ки ҳамчун сарчашмаҳо барои нишон додани он ки тоҷикон аз куҷо омаданд ва барои амин дар соли 2007 мо як силсила китобҳое ба таб расондем ва беҳтарини онҳо китоби президенти кишварамон ҳаст ки дар амон тоҷикон дар оинаи таърих бисёр олӣ нишон доданд ки мо аз куҷо зуҳур кардем. ва нахустин империяҳо низ ташкил шуданд, аз ҳахоманишиҳо то империяи сомониён. дар байн тоҷикон чӣ қадар номи давлати худро тағйир доданд, вобаста ба сулолаи ин ё он зод, слевкитҳо, ашкониён, кушониёну сосониён ва ғайраву ҳоказо. давлатҳо пайдо мешуданду нест, аммо ҳайат, аҳолӣ ва нуфус куллан тоҷикон боқӣ мемонданд. ва дар ин марҳилаи тӯлонии таърих табиист ки рисолати тамаддунофарин низ бар дӯши ҳамин халқ будааст, бадон хотир ки қавмҳои бадавӣ ва саҳрогард аз қафои молу раъма мегаштанд, чаро ки ба гумони эшон тамоми зиндагӣ ҳамин саҳрост ва он чизе ки рабт дорад бар он. кӯчманчиҳо дар биёбон буданду дар шаҳрҳо тоҷикҳо буданд. кӯчманчиҳо дар биёбон, дар шаҳрҳо тоҷик, не ки байни биёбон алоқа буд. кӯчманчӣ бетоҷик зиндагӣ кардан наметавонист. ина фаҳмед. кӯчманчӣ бетоҷик зиндагӣ кардан наметавонист. тоҷик бекӯчманчӣ зиндагӣ кардан метавонист. ана ин аҳамият дорад. чунки мо ҳамаи чизро доштем. чорво доштем, пӯшок доштем, хӯрок доштем, ҳамаи чизро доштем. аввалиён надоштам. боғ, мева, ҳама чиз, каналҳо, боғҳо. кӯчманчӣ чӣ? дашти холӣ. масалан зимистон дар ҷануб, тобистон мерафтан шимол. ҳамин куҷое ки рама мерафт, айқафҳои рама, куҷое ки алаф мегаштанд. зиндагии гӯспанд буд, рама, барани. как ваши здоровье, ваши баранов мегуфтанд. салом ки мекарданд мегуфтанд ки саломатии гӯспандои шумо чӣ хел? саломатӣ ва напурсанд. рамара мегӯфт саломатии рама чӣ хел? кӯчманчӣ да. онҳо дар замоне ки миллати тоҷик дини исломро пазируфта буд, онҳо дар кӯҳ
хайма дар дӯш аз ин минтақа ба ин минтақа ба чорвопарварӣ ва аспчаронию шутурхӯрӣ машғул буданд ва эътимодам надоштанд. каси онҳоро ҳамчун миллат намешинохт. ташаккули ин ё он халқу миллат марҳила ва зинаи хосро дорост ва агар ин гуна нишонаҳо набошад, пас ташаккули ин ё он халқ ҳамчун миллат зери шубҳа хоҳад рафт. айрод, авлод, қабила, авлод, халқ то миллат, натсия то имрӯза. то имрӯз ки мо рангрӯи худмон дигар намешавад. дигар моро ҳеҷ кас дигар кардан наметавонад. пеш осои миёна майдони ҳарбу зар буд. ҳама ҳуҷум мекард. юнониҳо ҳуҷум карданд то мелод, александри македонӣ, медонед. баъд аз вай арабҳо ҳуҷум карданд, медонед. баъд аз арабҳо муғулҳо ҳуҷум карданд, медонед. баъд аз туркҳо ҳуҷум карданд, ай шарқ, ай сибир омада забт карда гирифтанд. не ки тоҷик забони тоҷикии худаша, забони тоҷикӣ арабизирони не, забони тоҷикии худаша дошт. пайдоиши воҷаи тоҷик нафос ба асрҳои баъди мелодӣ рост меояд. ҳарчанд дар баъзе асарҳои тарихии дидаварони ҳамсоя кишварҳо аз ин ҳам пештар дард шудааст. ба наздики як гурӯҳи аз донишгоҳҳои донишкадаҳои ҷумҳурӣ ва ҳамчунин аз институтҳои академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон сафаре доштанд ба чин ва дар академияи илмҳои чин дар бахши ҷомеашиносӣ бо як силсила аз муҳаққиқон ва олимони он суҳбат доштанд ва асаре дастрас карданд ки мувофиқи он тоҷикон ҳанӯз аз мафҳуми тоҷик дар қарни яги мелодӣ аз мафҳуми тоҷик истифода шудааст. яъне то имрӯз масъала ҳамин тавр гузошта шуда буд ки тоҷикон гӯё дар асри 10 баъд аз зуҳури давлати Сомониён ба вуҷуд омаданд, вале таҳқиқоте ки аз ҷониби чиниё сурат гирифт ва сарчашмаи чиниёӣ ки вуҷуд дорад ва аввалин он муҳаққиқони чинӣ ва мутафаккирони чинӣ ки муаррихони чинӣ ки сафарҳо доштанд ба Осиёи марказӣ ба ҳамин хулоса омаданд ки худи мафҳуми тоҷик дар асри яги мелодӣ ҳанӯз бо ин ном истифода мешуд ва ин яъне нусхаи ҳамин асар дар дасти академик Раҳим Маҳсуф маҳфуз мебошад. бино бархе олимони тунбину курбин воҷаи тоҷикро иштибоҳатан бар тозӣ рабт медиҳанд, ҳарчанд тозӣ умуман ба истилоҳи тоҷик рабте надорад. ягон далели таърихӣ биёра нишон тиҳанд охир. нишон тиҳанд ки масалан мана дар сарчашмае ки аз Ибни Надим аст намефаҳмам, аз кадом ягон муаррихи дигар ҳаст, биёра нишон тиҳанд. гӯянд ки мана дар ҳамин ҷа нишон оварда шудааст ки тоҷикон аслан аз мафҳуми тозӣ ки арабӣ тозӣ ин арабиёро мо мегуфтем тозӣ ин мафҳумест ки мо нисбат ба араб истифода мебурдем. аз ҳамун овардан ва аз тозӣ тоҷик сохта истодан. ин на аз нигоҳи грамматикаи забони тоҷикӣ, на аз нигоҳи решаи калима нодуруст аст. охир ин хел гап нест, вуҷуд надорад. наслу наҷоди кӯҳан ки будем, таҷриба нисбат ба дигар қавмҳо бештар зам шуда. дигар қавмҳо ғайри хоҳиши ихтиёр он амалҳоеро такрор мекарданд ки халқи кӯҳанбунёд анҷом медоданд. дар таърихи инсоният як падида ҳаст. масалан як замоне, як асре, дар давоми якчанд ё аср ягон халқ ё гурӯҳи халқҳо ҳамин ба якборагӣ чеҳраи таърихиш кушода мешавад. дурусттараш ҳамин ақлаш медурахшад ва яке ҳама эҷодкор шуда меравад ва дигар халқҳои ҳамсоя ё берун аз он соҳати зисти ин халқ баробар шуд наметавонад чӣ кас ҳадди иён ба. дар сарзамини кунунии тоҷикон ёдгориҳои меъмории таърихӣ маҳфуз мондааст ки то ин замон ба дасти мо бигзор на дар шакли комил, аммо ба ҳар ҳол бурҳони қотеанд ва мо бо забони дарозу сари баланд далоиле меорем ки мо аз дер боз шеърсозу шаҳрсозам будаем ва ободии
маънӣ ва моддии гетӣ рисолати асосии ин миллати кӯҳанбунёд аст. чун шаҳрҳое ки дар ин минтақа аз қадим бунёд гардиданд ва мардуми мо дар он даст доранд, бигӯем ки дар интихоби мавқеи шаҳрсозӣ аҷдодони мо ҳаргиз иштибоҳ накарданд. Саҳеҳтар, архитектура ҳам аз хеле қадим ривоҷ ёфта. асосии шаҳрҳо дар лаби дарёҳо мешавад. агар шумо дида бошед, дарёҳо тамоми шаҳрҳои ҷаҳон, оли Россия ҳама дар лаби дарё, дарё, об. масалан шаҳри Душанбе, маркази Тоҷикистон. мо марказҳоро ҳамаша гирифтан. мо марказ надоштем вақти ҷумҳурӣ шудем. ҳамин қишлоқи деҳоти Душанбе ки як қишлоқи оддӣ ҳамина мо шаҳр кардем. ҳамин ҷойина интихоб карданд. бина чӣ хеле интихоб шуд. این طرف دریای دوشنبه ورزاب، اون طرف کوفرنیحان ایلاک. این راه ها دره ورزاب قطعی شمال میره، راه کردیم ورزاب درش قطعی. ممکن بود قرطا قطعی هم برآمدن، اونجا هم نبود است. طرف زرافشان، طرف وادی زرافشان ممکن نه که اینجا راه زدن. سالی 36 تمام شد، راه برآمد. این طرف قراتگین، غرم، بدخشان پلای رفتن راه. این طرف جنوب، یعنی تمام طرف ها با راه کردن ممکن بود. شهر، ای مرکز، ای شهر قرغانتیبه همه خیلی کانال ساختن. مثلا شهر خوجند لبی سیر دریا، همه خیلی نمی لبی سیر دریا. شهر کنی بادام لبی سیر دریا. شهرهای بیکابود ازبکستان سیر دریا. توشکند، دریای چریک توشکند. کدام شهر نگیرید باید که آب باشد برای زندگی. آب، دریا یا که چشمه‌های کلان، یعنی سرچشمه آب به این نمی شود. باید جای جغرافیش هم قلعه باشد، رفت و آمد. همین دیدمی برای همین شهر می سازند. این خیلی هر جا باز شهر ساختن ممکن نیست. بخل، حسد، رشک تاریخی نمیتواند مردمی را آرام بگذارد که خود چیزی از حیات عادی انسانی نداشتند. این گروه مورخان بانام تهجایی که نسبت به قوم ملت تاجیک یک حسد و رشک خیلی زیادی دارند. آنها نمیخواهند درک نمایند که اصل ظهور آنها از زمان چنگیز و رابطه مستقیم آنها با چنگیز خان هستند. یک مفهوم نو پیدا میشد، حسد تاریخی. حسد تاریخی این دو خیل میشد. حسد به معنی روسو هست، حسد مثلا منفی و مثبت. حسد مثبتش این هوس. و تاجیکی باید هوس ترجمه کرد، نه اینکه حسد. بهتر بود که اگر همسایه های ما دعواگرای نو برآمد به ما هوس کنند و خیرخواهانه نگرند که من هیچ نبود، من برادر ما همینجا همینقدر کیفیت دارند، نوبت ما هم میرسد. این یک چیز عمومی. مردم تاجیک باشد بجز از شهرنشینی جای دیگر را برای به سر بردن نمیپسندید و این چیز سببهای خود را داشت. زندگی و مدنیت در هموار زمین می شود، در شهرهای قدیمه می شود. در کوهستان تاریخ 1000 سال به تغییر می ماند. فهمیدید؟ من خودم کوهستانی میدونم که 1000 سالهای یک خیل دیگرگون نیست. چون که حکومت سیاست مدنیت این در شهرهای کلان می شود. بخارا، سمرقند، خوجند، فرغانه، قند، مرغیلان، شهرهایی که شهری تاجیک نشین بودند اونجا می شود. کوهستان، قشلو، دیهات به چی می شود اونجا؟ مثلا در قشلوقی من، در قشلوق سکاسم نامش بلندترین، یعنی کاسموس بلندی، در نامش سکاسم،
یعنی کوسن یعنی کوس میره او کوسی خونه میگن کوس بلندی انا همونجا چی من همونجا میستودم عالی میشدم اکادمیک میشدم هیچی نمیشدم و بعضی از قوم‌ها می‌خواستند به فرهنگ دیگری دست درازی بکنند آن را مال خود بگردانند اصلا کسی بر این هم ضد نیست چرا که کسی که چی کاری را انجام می‌دهد برای تمدن و فرهنگ بشری متعلق می‌شود این دعواهایی که بعضا میکنند خصوصا همسایه ها خصوصا این علمانشان من درباره خلق چی نمیگم خلق یا ازبک قرقیز قزاق اینها همه خلق مثل ما لیکن الیت دارن این خلق الیت مثلا سیاسی الیت علمی الیت فرهنگی اینها همیشه الیت ها یک نوع بیماری دارن بیماری مثلا نارسیدگی تاریخی اینا میگن به روسیه کامپلکس історической неполноценности میگن که من فلانی ها هست و چون ما نیست و توی نوبتت نبوده است گناه ما چی؟ بنابراین میگیرند و همه زور زده به همه میراث دیگر خلقا خودشون رو پیوسته نمیشن من مویم اقدم همین سرزمین بودیم چرا این از آن شما بوده است ما هم به همراه و کسا امروز در اساس اون منطقی که آنها استفاده کرده ایستادند نباشد ما باید به خلاصه بگیم که امروز همه ما روس هستیم یعنی قوم و ملت دیگری در سابق اتفاق سوویتی وجود نداشت چون که فرهنگ و تمدن همه چیز در دایره پیشنهادی که از جانب روسیه میشد و این منطقه توسط روسا که 200 سال اخیر زیر تصرف آنها دارد ما باید روس باشیم در آن صورت نادیده گرفتن تاریخ و بهای نادرستی منطقی دادن به ظهورات تاریخی معنی آن را دارد که این فرهنگگدا هستند آنها تاجیکا کشت کار میکردن غله چارواداری پوشاک میبافتن میبراوردن هر خیلی متاها میبراوردن تاجیکا قطعی کشمنشوی ترک زبان فقط یک چی داشتن خرید فروش و یا چارو میوردن میخریدن و همه همون چاروادارا ای شهرها در شهر نبودن ای شهر بیرون شهر و آمده فقط برای خرید و برای یک ارزقه تامین کردن و پوشا کردن و یا در صحرا کوچمنچی قبیلای کوچمنچی چی خیل شهر نداشتن کشت کار نمیکردن پوشاک ایجاد نمیکردن دیگر هیچ همش تاجیکو میکردن مطلب ملت‌سازی روند کلان و جدی و مرحله طولانی تاریخی است آن هینی اسیمیلیاسیا و یا با هم آمدن چندین قوم و ملت‌ها تولید می شود آن ملتی که صنعی ساخته می شود و یا افزایش عاقبتی نیک و دور ندارد خلقای دیگر که آمدن تاجیکا خطی ارارش می شود فهمیده این سر می شود ارارش اسیمیلیاسیا سر می شود اسیمیلیاسیا بعضی وقت مجبوری دوره سوویتی به ازبکستان شد اسیمیلیاسیا مجبوری اسیمیلیاسیا اختیاری یعنی طبیعی زن شوهری می شود خویش تباری می شود همسایگی می شود این دیگر است اما این فقط رایان‌های دشتی آسمان به فقر داشت وادی ها مثلا وادی های مثلا حصار وادی های وخش وادی های مثلا طرف تاشکند و دیگر ها اون همواره زمین ها داخل داشت اون تاجیکایی که ای دستی جبری اجنبیان هجوم کردن و یا گریخته پنهان شدن در کوهستان و یا به داخل نداشت همین تاجیکای کوهستان رفتن این کوهستان اون کوهستان به معنای نه که با هوا آوی تازه موج رفته زندگی کردن این درو است تاجیکا مجبور شدن کوهستان برون کوه ها مجبور کنی و همش میکشتن در عصرهای 9-11 آسیای میانه به مرکز اساسی علم و معرفت و تکنیک و تکنولوژی شرق تبدیل یافت در تاریخ ملت تاجیک آسیای مرکزی که یکی از گهواره‌های تمدن بشری محسوب می‌گردد قوم تهجوی تاجیکان بودند در اینجا جای شک و شبهه نیست
зеро тамоми осоре ки дар замони пеш аз зуҳури ислом ҳам ҳаст ва ба хати мехӣ навишта шуданд, ба хати паҳлавӣ омадааст ё ки масалан ба забони суғдӣ ҳар таълифоте ки ҳаст, ҳамаи онҳо нишон доданд ки миллати таҷои тоҷикон ҳастанд. бунёди расадхонаву китобхона, лабораторияҳои тиббӣ, тарҷумаи асарҳои илмии юнону ҳинд, ҳамчунин корҳои илмии пурарзиш оид ба риёзиёт, нуҷум, маъданшиносӣ, механика, ҳандаса, кимиё ва тиб бар ин падида асос гузоштанд. олимони маъруфи тоҷик дар ҳамон давра алхоразмӣ, марвазӣ, усмонӣ, балхӣ, фарғонӣ, буали сино, абурайҳони берунӣ дар ин таҳаввулоте карданд. дар 300 сол агар гинем дар ҳамин сарзамин агар гӯем баъри бешмоваронар ва тоҷикиш вароруд ё қадимиш турон чунон ҳамин гуна шукуфоӣ, тамаддунсозӣ, шаҳрсозӣ, ихтироот дар технику технологӣ ва хусусан дар бадииёт, хусусан дар назму наср адабиёт. воқеан чун сухан дар бораи шеъру адабиёт рафт, бояд бигӯем ки таҳаввулоте ки мардуми тоҷик дар ин самт карда назираш дар ҷаҳон то ҳол набудааст. бори нахуст ҳамин ҷо як адабиёте пайдо шуд, як бора гӯё, як мисли як таркиш. манам чунон ки масалан замин ҷунбе пешгӯӣ карда намешавад, чаро ҳамин мағз дар турон ҳамин таркиш ба вуҷуд омад, на дар эрони ғарбӣ ҳозира мағз дар сарзамини мо, ин як нав таркиши маънавӣ. ҳамин гуна дар ҳамин 300 сол чунон шукуфоӣ буд ки баъд аз ин ҷо ин як мисли машъали бозиҳои олимпӣ баъд аз ин ҷо даст ба даст дода рафт. тарафи чӣ рафт? эрони ғарбию ҷанубӣ рафт, аз он ҷо бо тарафи афғонистон рафт ва то омад ҳиндустон охираш азерҳажда давраи масалан вай бедил ана то ҳаминҷа расид, яъне даст ба даст рафт. ва ино мо мегӯем метавонем растохези маънавии тоҷик гӯем. баъдан шеъру жанрҳои нав ба нав тавлид шуданд. адабиёт бо суръати баланд рушд кард. қабилаҳое ки умуман аз ин чиз орӣ буданд, дар ин самт нерӯсанҷӣ карданд. лек кадводаи онро мардуми тоҷику форс гузошт. мисли ҳамон ин асри 16, 17, 18 аз они урупоиҳо, унҷо итолиёҳо, фаронсавиҳо, олмониҳо паси ҳам шукуфтанд ахлашон. ва асри 19 асри русо ва асри 20 аз рӯи тамоми параметрро гирему ҳисоб кунем асри амрикоиҳо. анакун аз рӯи ҳамин тақсимот аҷаб нест ки асри 21 асри хитоиҳо шавад, чунки инҳо аллакай шукуфоитар аз иқтисод. албатта ақли чи хитоӣ ё чинӣ аз ҳеҷ ақли дунё мондани надорад, хусусан ки интизоми кор сахт ба маъни худ идора кунӣ. бинобар ин аз ин ҷиҳат ин асри бояд хитоӣ ион шавад ва навбати туркҳо ҳам мерасад. бинобар ин ҷо як нав эстафетаи тамаддунсозӣ аст. пас табиист ки саҳми сокинони минтақа дар рушду нумо ва тамаддуни ин ҷо беҳад зиёд аст. суоли матраҳ ин аст ки киҳоянд сокинони маҳаллӣ? тамоми шарқшиносои дунё, олимои дунё, на ин ки як русҳо, немисҳо, франсузҳо, италиянҳо, ҳамаи дунё гуфтанд ки тоҷикҳо ино халқи муқимии осиёи миёна. бинобар андешаи баъзе олимони наврӯид гӯё дар кулли минтақа ба ҷуз аз мардуми тур дигар касе иқомат намекардааст. мардуми тоҷик гӯё пешопеши урдуни араб омада. агар мо пешопеши урдуи араб мерафтем, чаро он шеъри бузурге ки аз хуталон омадиера хондем мо? чаро мо то замони зуҳури имоми аъзам, то замони он ки мазҳаби имоми аъзам вориди моварунаҳр аз тариқи хӯросон моварунаҳр шуд, мо онро напазируфтем дини исломро? сарчашмаҳо бо эътимод нишон медиҳанд ки дар он давра дар худи самарқанд ва бухоро дар ҳудуди 41 мазҳаб ва фирқаҳои
динӣ ва мазҳабӣ вуҷуд доштанд ки онҳо гуногун буданд. Аз он ҷумла будпарастӣ замони будоия, зуҳури фарҳанги будоия. ва инҷо ҷои ягон сиру асрораш вуҷуд надорад ки масалан ҳамон фарҳанги будоияе ки мо имрӯз бузургтарин будое ки мо кашф кардем аз хоки тоҷикистон, аз аҷинатепа, ин вобаста ба ҳамон замоне ҳаст ки қисмати аз мардуми мо ба будпарастӣ машғул буданд. инҷа ҷои шаку шубҳаш нест. ва худи мафҳуми фархор ки мо имрӯз дорем ва худи мафҳуми бухоро вобаста ба ҳамон аст. маъбаду оташкадаву ҷое ки марбут ба адёни пешин буд, аз он ҷумла ба оташпарастӣ, аз он ҷумла ба зардуштия, аз он ҷумла ба меҳрпарастӣ ва ғайра. як далели дигар меорам. имрӯз агар шумо сафар кунед ба чин, мардумони бадахшонемонро зодагони офтоб меноманд. худи мафҳуми зодаи офтоб чӣ ҳаст? ин аз замони меҳрпарастӣ боқӣ мондани ин қавм аст. меҳрпарастӣ яке аз динҳои қадимтарине ҳаст ки дар осиёи марказӣ зуҳур карда буд. аз нигоҳи дигар агар мо мебинем, масалан як худи мафҳуми сурӣ ҳаст. дар бадахшони мо қисми зиёди мардумро бо номи, бахусус писароро бо номи сурӣ ном мегузоранд. сурӣ кадом фарзандро номгузорӣ мекунанд? оне ки агар чашмояш обӣ бошад ва мӯи сараш сурх, яъне писари офтобӣ гуфтанд. аз ҳамон замони меҳрпарастӣ мо номи сурӣ боқӣ мондааст то имрӯз. боз мо чӣ гуна таҳлил кунем барои онҳо? мо боз чӣ нишон диҳем? ино аслан худашон пешопеши урдуи Чингиз ба ин хок ворид шуданд. ва он чизе ки аз ободиҳо дарак медиҳад маҳсули дасти як қавме будааст ва ҳатто тоҷиконро дар рушди осиёи марказӣ истисно мекунанд. агар қазоват кунем, ҳама шаҳрҳо ку номҳои тоҷикӣ доранд, аз чочу самарқанду бухоро то марву чорҷӯю даштҳавзу ангрем. возеҳтар оҳангарон. пас ки агар тоҷикон мардуми таҳҷоӣ набуданд ва чӣ гуна номи шаҳрҳо тоҷикӣ шуда бошад? ин забони тоҷикӣ ай поён, ай эрон, ай форс боло наомад, аинҷа унҷа рафт. фаҳмидед? баръакс забони форсии тоҷикии хушрӯра унҷа дар худи эрон ҳоли ҳамон дигар шуд. маънии худаша, маънии поки худаша гум кард. даже ай забоне ки аст ку афғоно вай мегӯянд забони дарӣ. дарӣ аз забони ӯ тозатар, дарӣ бо наздик, дарӣ ба забони тоҷикӣ наздик. хеле забони дарборӣ гӯё ки ҳамин забони тоҷикӣ дар пешам агар ки тамоми ҳокимияти сиёсӣ дар дасти роҳбарону ҳукмронони бегона турку муғулам мешуд, ҳамо забони давлатӣ забони тоҷикӣ буд. забони давлатӣ яъне маданияти моддию маънавӣ дар осиёи нона ин маданияти тоҷикӣ буд. як чизи дигар, миллати мо аз давраи аввали пайдоиш соҳибдину бо эътиқоду эътимод ба сар мебурдааст, на ба сони қавмҳои биёбонгард. дар рушди фарҳангу тамаддун ин ҳам омили муҳим мебошад. агар аз нигоҳи динӣ гирем, дар китоби саводи аъзам омадааст, мегӯяд ки агар мо аз нигоҳи ҷуғрофӣ бибинем, аслан дар ин минтақа тоҷикон миллати асил ҳастанд, яъне мо. ва дар асри нӯҳ ва даҳ туркони ин минтақа ҳанӯз ба ҷумлаи бединон, яъне куффор дохил мешуданд. дар асри даҳ дини исломро онҳо ҳанӯз қабул накарда буданд. яъне саволе ба вуҷуд меяд ки дар сурате ки сарчашмаҳои тарихӣ чунин гӯянд, аз куҷо вай худро ҳамчун ворисони шаҳрҳои бузурге ки дар он ҷо то имрӯз тамоми фарҳанги онҳо фарҳанги яъне суғдию ориёиву бохтарии мо бо фарҳанги исломӣ якҷоя махлут шуда
фарҳанги воқеии тоҷикиро ба вуҷуд овардан моли худ мекунанд? байни турку тоҷик масалан сарҳад буд, ҳам сарҳади ҷуғрофӣ, ҳам сарҳади динӣ, чунки тарафи мо ислом шудагӣ буд, оли ва он кофир буд, ва ҳам тарафи аз ҷиҳати иқтисоду ин чизо ҷудо буд, яъне онҳо берун аз мо буданд. бинобар ин агар имрӯз баъзеҳо даъво кунанд ки дар таркиши маънавии тоҷику мо ҳам ширкат варзудем, мо ҳам будем, ин албатта бо ягон санади таърихӣ собит кардан мумкин нест. аслан бо иштибоҳи баъзе зимонбадастони замонҳои гуногун куллан фарҳангу маданиятро бегона соҳиб шуда ва имрӯз даъвои соҳибмулкӣ низ мекунанд. аз ҳамон солҳои 20 вақте ки ҷумҳурӣ комилан нодуруст ҷинояти таърихӣ буд, вақте ки ин ҷумҳурия сохтанд, ҷумҳуриҳои сохтанд, дута нақша буд. нақшаи масалан Чечерин буд ки таърихи хеле хуб медонист. вай гуфт ки якта Тоҷикистон месозем, Ӯзбекистоно дар ҳайати ин ҳамчун як автономия дохил мекунем, чунки ҳама ин сарзамини эрониҳои тоҷикҳо ҳастанд. а дигарҳо ки намедонистанд таъриха сарашона гаранг карданд, лобби сохтанд. хулос ага ҳамонҷо як Бухарин ҳам буд мисол дар политбюро тарафи он. хулос ки ин чандта хоинои худаморо истифода карда ба дасти онҳо ин ҷумҳурия калон сохтану моя ваҳон ба дохил баръакс. яке аз бохти мардуми эронинажод ин протсесси ҷудоишавиҳои қавмҳош мебошад ки дар давраҳои гуногуни таърихӣ рух додааст. таърихи халқҳои ориёя гирифт, ҳамин протсесс тора аз ҳам ҷудо шудан рафта истодааст. ман ҳамин пеш як мо вай будем ҳинду эрону ин ориёию ҳама мо як халқ будем, як қавми бузурги ориёӣ. баъд ин тора тақсим шуд, ина номаш ҳинду урупоиён буданд. ҳинду урупоиён баъд ҷудо шуд ба ҳинду эронӣ. баъди ҳинду эронӣ бо ҷудо шуд, ҳиндҳо ҷудо шуд, эрониҳо ҷудо шуд. баъд манин баъди қарни 16 эрониҳо бо ду тақсим шуданд, тоҷику эронӣ. анакун ҳозир дар даруни ин халқ бо ҷудоиҳо рафта истодааст. мана ин аввал саркарӣ буданд, курдҳо ҷудо шуданд, осетинҳо ҷудо шуданд, паштуҳо ҷудо шуданд. ҳозир паштува шумо собит кард наметавонед ки мо як қавму як қум. лаҳҷаш тамоман дигар шуда рафта ки забони мустақили пашту ба вуҷуд омадагӣ. осетин, курд забони худаш ки калимаҳои ҷумлабандиҳои тувваи ҳасту умуми эронию, лекин лаҳҷаш як забони мустақил шуда ва исбот карда наметавонед. бо зуҳури низоми давлатдории сафавиҳо дар қарни 16 тоҷикону форс аз якдигар ҷудо шуданд, чунки ба хотири ҷудо кардани мо аз мазҳаб истифода бурданд. аслан агар мо мегирем то қарни 16 ҳамаи мо дар доираи мазҳаби имоми аъзам будем ва як қисмати хеле маҳдуди аз мардуми эрон ба мазҳаби исноашарӣ дохил мешуд. ҳамин аст ки вақте ки дар қарни 16 сафавиҳо омаданд ва пойтаҳти худ исфаҳонро эълон карданд, дар ҳамин ҷа аллакай ҷудоиши мо ба вуҷуд омад. ҷудоиш ба вуҷуд омад ва асоси ҷудоиши мо ҳамин мазҳабҳо буданд. дар асл асли забони форси тоҷикӣ ватанаш ҳамин хоки мо шумо ҳаст. инро тамоми муҳаққиқони эронӣ мегӯянд. омилҳои дигаре ҳаст ки ба қавме муфид асту ба миллате зиён меорад, масалан раванди равонӣ. агар дидаи таҳқиқ бидӯзем, ҳадаф ва аз мақсади муддаиён дар иттиҳод овардани қавмҳои муғулӣ мебошад. воқеан як давраи муҳим барои қабилаҳои муғултабор ин давраи ордаи тиллоӣ аст, аммо наметавон гуфт ки дар як давраи хурд куллан мардуми минтақа туркнажод гашта бошанд. ин даъвое ки ин хел мана аз биёед аз замони Алтин Орда сар кунем, ин нафақат ғайри илмӣ, балки провокатсияи сиёсӣ. ин ҷазоа кашанда кунад ин хел одамоя.
дар замони ҷаҳонишавӣ хоҳ нохоҳ фарҳангҳо бархурд мекунанд. Расму оин, анъана, ҳатто забон ҳам синтез мешаваду ҳам модерн. дар чунин шароит на ҳар кас метавонад муддаи ин ё он мол, фарҳанг ва тамаддун бишавад, дар ҳоле ки қавонуни байнулмилалӣ амал мекунад. қонунҳои байналхалқӣ ки аст дар бораи вайрон накардани сарҳадҳо ҳама давлатҳо имзо кардагӣ ки масалан сарҳадҳои ҳозираи сиёсӣ шикастнопазир. Агар шикастнӣ бошад, ин ҷамби миллату ва 72 миллат аз нав сар мешавад. Бинобарин якҷо ҷамъ шудан оқилҳо биётун гуфтанд декларатсия имзо мекунем. Бинобарин ҳар касе ки бар зидди ин буд, пас ин вайрон кардани қонунҳои байналмилалӣ, қонун خب بین المللی باشد، خب ملی باشد، خب چی باید وای به جواب دید اگر ویران کنی. офтобро бо доман пӯшонда намешавад. Ки сохт, ки обод кард ва ки сокинони муқими Осиёи марказӣ буданд, муаррихон кайҳо дарҷ карданд, ҳам аз пешинагон ва ҳам аз олимони муосир. Шарқшиносои рус, ҷаҳон таърихчиҳои рус, ина масалан олимои намоёни рус Бартл, Семёнов, Андреев, Хаников, бисёр Шишов, бисёр олимо. Ина номбар кунем бисёр. ҳама дар бораи тоҷикҳо ҳама мебинастанд ки халқи муқимнишини қадимтарини Осиё ино тоҷикҳо. Туркҳо асли 6 омаданд, асли 6 милод. Туркҳо аввал. Хай баъзе одам мегӯянд ки баъзе туркҳо буданд, туркҳои маҳаллӣ ки ваё ин муғуло қатъи фарқ چی نداشتن خیشتبانی نداشتن ترکای محلی و ترکای محلی ما میگیم که و یا اروپا تاجیک با ماننده مثلا ترکای ترکیه و یا آذربایجان ترکا هستن ترکمنا ما با مانندی دارن اینا ترکای بعضی مقیمی بودن مقیم نشینی این ترک مغول اینا تتر مغول آمدن از طرف سیبیر مغول شمال خیتای و از طرف مغولستان آمدن آسیمان با ملت ما هم از نگاه دینی، هم از نگاه فرهنگی، هم از نگاه تاریخی و هم از نگاه زبانی قدیمترین ملت است. این را بزرگترین عالمان جهان گفتند و باز هم با آنها باید روی آورد، با مورخان باید روی آورد، با آثاری که از مورخان روس برتولد باید روی آورد. ки медонад ҷилави тақдир ба кадом сун мегашт агар инқилоби октябр бо сарварии болшевикон пирӯз намегашт? дар харита ин қадар давлат бо ному қавмҳошон аз куҷо пайдо мешуд? чун агар аз қазо қадар дар харитаи ҷаҳонӣ баъди пошхӯрии иттиҳоди шӯравӣ чандин кишвари дигар рӯзад, пас ба ҳамин қонеъ бояд шуд ва даъвои молу мулк ва фарҳанги дигар аз камхирадӣ беш набувад. алон моро мулкест бо унвонии тоҷикистони азиз аз дӯст доштани он масъулият, садоқату самимият ба меҳан ва халқи он бастагӣ дорад ба рушду тараққиёти ин сарзаминамон. таърих гувоҳ аст, чандин шаҳрҳоро сохтаем ки ба рӯйхати мероси умумибашарӣ шомил шуданд. ва кӣ гуфт ки акнун мо таваққуф кардаем? На, ҳаргиз на. сохтаем, месозем ва хоҳем сохт, чаро ки ба ин шароит сулҳу субот, оромии кишвар ва муҳим аз ҳама иттиҳоди миллат созгор будааст.